азизи ман мегӯяд, ки дар атомӣ мушкил аст структура сохтан ё осон? Албатта осон. Дар дигар ширкатҳо офтобак гирдишта як гала нур дора, ҳамаи ҳамёда одам регистратсия кардан дар кор. Дар ширкати атомӣ хел нест. Дар ширкати атомӣ ҳамагӣ ду линия, дасти рост ва дасти чап, дар таги ҳамаи одамо одам регистратсия мекунад. Ҳар нафар дар ин ширкат бояд дар 6 моҳ як бор дар 200 сомонӣ харид кунад ва 2 нафара дар зери худаш регистратсия кунад. Ҳамаи хел дӯстои азиз, командаи калон пайдо мешавад. Паси ҳам дар зери шумо регистратсия мешавад ва аз ҳисоби бонусҳо шумо маош мегиред. Маошҳои ширкати атомӣ ба ҳама маълум аст, чунки компания корейская ва оликош беҳад баланд аст. Дар муддати кӯтоҳ духтаракҳо званиҳои баланда баромада маошҳои калон гирифтанд ва ногуфта намона ҳамаи бо масрафи кам, яъне ҳар моҳ харид намекунед. Барои ҳамкорӣ ба рақамҳои мо бинависед 919 64